келин чока дастед шумо чо мекунам кори хона кардошам. Кани шумо ҳоям нашудигми? Ва ним соати на кори шумо ҳамин ним муррази дароз вай мекунид дар кашол мети. Як зума мешудеги кор. Боша дестес. худо ҳама малакай завтракаша карда шуд. Вақти обед шуд алакай, лекин ҳоли ман завтракам накардем даже. кори хона фақат ман ба дар кор ҳастем. тахминаш куҷо шуда пиша намебуроя ай хонаш. Адугон конечно бегаи меҳмонӣ мерем. Ҳа дар хона ба хона имтиҳон мекунам охи мегӯям дарсхонӣ меравам. Ҳа шумо тайёр шудаистем? ман оз ягон либос пӯшидам мегӯям хоб. тахмина маро модарам хайр дода хайр. ман зудтар тайёр шудам аз шумо мегӯям хайр. чӣ пӯшам имрӯз дар меҳмонӣ? худо ина пӯшами напӯшами. аз худам чӣ кор мекунам? янгам либоси нав дӯхта буд.